саволи дигар гуфтанд агар шавҳар девона бошад зан бояд чӣ кор кунад? яъне вақте ки нафаре як зан мегирад, мебинад ки шавҳараш девонае ё бигзор занаш девонае. агар мегад китобо, соҳибои китоб мегад агар ба шарте агар нав девона шудагӣ бошад, мумкин ки мақсад одамӣ аст, яке ҳамон бемориш ҳамон рӯзҳое ки мисол бигем нав тӯй кардааст, ё ин ки ягон ҳафта пеш аз тӯиш ҳамин корҳо шудааст. агар мегад дар ин ҳолат бошад, то як сола муҳлат доранд ки хо зан бошад, хо мард бошад, худшон табобат кунанд. лекин агар ба шарти ҳамин девонагиш чанд соле бошад, ё ин ки ҳамин девонагиш дар як солам нарафт, бо давомдор ки бошад, инҷа да ҳаққи ҷудо шудан доранд. яъне аз якдигар ҷудо шаванд ва ба мақсад кадомиш ки бо сиҳат аст, бо барои худаш мақсад занай ё шавҳарай дарёфт мекунад, зиндагиша бурдан мегирад. мегӯяд мардак нафаре гуфт ки 6 сол шуд ки аз мардаки ман ягон пайғом хабар нест. масад тамоман на телефонай, на хабаршай, на мурдаш маълумай, на зиндаш маълумай. барои мо ҳеҷ чизам намерасонад. агар дар ин сурат бародарои азиз, вақте ки ҳамин хел масъала боло омад, аз қавли имом молик ва қавли имом шофиӣ, имрӯз маркази исломӣ мо ҳам аз нигоҳи ин имомҳо дар давоми 4 сол, агар ба шарти тамоман хабару хату зиндаву мурда буданаш, яъне як нафаре мисли гумшида аст, тамоман ягон хабаре нест аз ӯ, дар ин ҳолат метавонанд ки дар давоми 4 сол мақсад сабр мекунанд, баъди 4 сол рафта аз ҳамин маркази исломӣ ҳамон хати бигем талоқшона мегиранд, иддаша баъди ин мепоя, баъди ин 4 сол бо идда баъди талоқай. баъзе одамо яке мабодои ҳамин масъалаам шуд, дар ҳол рафтаву хати талоқа гирифти, шавҳар накун, зеро ки идда поида баъди шавҳарай. яъне ҳар зане ки агар ба шарте ки ҳайз медидагӣ бошад 3 ҳайз аст ва ҳар зане ки ҳайз намедидагӣ бошад 3 моҳ аст. бояд ин муҳлатам мегзаронен, баъд мақсад шавҳар карда метонен. имом абу ҳанифа ҳам ки имрӯз айрӯи зарурат бигем аз пайравии имом молики имом шофиӣ, албатта иҷозат аст ки пайравои имом абу ҳанифа ҳам аз ҳамин масъала кор бигиранд. дигар масъала, бобоҷон мегӯянд ки чизҳои шириро фурӯхтан гуноҳ аст, вале мо аз рӯи зиндагии вазнинамон шир чакка мефурӯшем. дар хона гунаҳгор мешем ё на? На, касе гапа гуфтааст, хато кардааст. яъне чизҳои шириро фурӯхтан фарқ надорад. чизе ки мефурӯшем, хо шир бошад, хо ҷурғот бошад, хо чакка бошад, ҳар чизе ки бошад набошад, фурӯхтани ин иншоалло ягон ҷои гуноҳш нест, балки худо хоҳад ин ҳам як роҳи бигем ба даст овардани пули ҳалол аст. ягон гуноҳ ҳам барои касе надорад. касе ин гапа гуфтааст, бисёр хатои калон кардааст. саволи аввале ки омадааст, бародарони азиз, дар мардуми мо як одат аст. дар мардуми мо одат аст ки вақте ки нафаре азон мегӯяд, дар номи пайғамбармон вақте мерасад, ашҳаду анна муҳаммадан расулуллоҳ ки мегӯяд, бисёри инсонҳо ҳастанд ки ҳамин ду ангуште ки ҳаст, инҳоро буса мекунанду дар болои чашмошон мегузоранд ва мегӯянд ки, яъне ба тоҷикӣ агар гӯем, мегӯяд ки биноии чашмам барои ту эй муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам.
یعنی ای پیامبری نازنین فدای تو باد، این روشنی چشم من فدای تو باد. یعنی قرة عینی بک یا رسول الله گفته، معناش همین است. همین آیا از نگاهی بگیم دین یا از نگاه فقها و دانشمندا آیا همین را انجام دادنش درست است یا درست نیست؟ برادر عزیز، اینجا در پیش من الله رحمت کنه مولانا الاستاذ محمد حایتی کتابی داره به نام کشف الاسرار عن وجوه الآثار. این الله رحمتشون کنه که دوملو محمدی قمسنگیری را که همین کتابش من در دست من چند کتابه واسه حضرت اکو اینم من با چی خاطر این از این گفتم جواب گویم. انا هم برای آنه که حضرت همه ما و شما میشناختیم، همه ما و شما میدونستیم و با خود یک نام و نشان و یعنی عزت و شرف داشتن و همین مسئله را از کتاب‌های فقهی که در اوتر جمع کردن هم جوابش برای ما و شما آسان‌تر است. اینجا گفتن که انا بوسیدن انگشتان بزرگ دست که در زمان ما انا انجام یابد آیا شرعاً جایز است یا نه؟ همین انگشتایی که گفتیم بوسه میکنیم در بالای چشمان وقتی که در اذان یا نام پیغمبر شنیدن وقتی که ما همین را اگر در چشمان بگذاریم آیا همینا گفتن درسته یا نادرست؟ خب اینجا جواب آمده است که در بعضی کتاب‌های فقهی گفته است املا مستحب نوشتن. یعنی در بعضی کتاب‌های فقهی گفته است من دیدم که همین را کاری ثواب گفتن، مثل کنز العباد، خزانة الروایات، جامع الرموز، فتاوای صوفیه. این کتاب‌ها را حضرت نام گرفت و گفت که در همین کتاب‌ها آمده است که بوسه کردن همین گویم انگشت‌ها و بالای چشم گذاشتنش گفتن که ثواب کردن همین. بعد در دوامش حضرت می‌نویسه لکن این کتاب‌ها غیر معتبرند. یعنی این کتاب‌هایی نیستن که ما از اینها مقصد انا مسئله را خب گرفته و در جامعه فتوا بتیم، یعنی غیر معتبر هستند. وقتی معتبر نباشند ما حق از اینها فتوا دادن ده مقصد حضرت این است که یعنی فتوا دادن میتونه. در کتاب‌های معتبر و مشهور نشانی از این مسئله وجود ندارد. میگه لیکن در کتاب‌هایی که بسیار معروفن مشهورن بگذار مثل مختصر، مثل شرح الوقایه، مثل هدایه، مثل مشکات، مثال فقه الاسلام و ادلته، مثل خیلی دیگر المبسوط سرخسی و دیگر فتاواهایی که مشهور و معروف هم برادر عزیز. میگه در اینها میگه از این مسئله یگان چیزی خبر نامده است. احادیث هایی که فقها در این باب ذکر کردن با تحقیق محدثین درست نیستند و حدیث هایی را که میگه در این باب هم آوردن، در این باب هم حدیث هایی را که آوردن میگه این حدیث ها هم یعنی حدیث هایی نیستن که اعتبار ندارن که ما با این حدیث ها مقصد انا روی بیاریم و گوییم این حدیث پیغمبر هست. کو حدیث هایی که آوردن یعنی اونا حدیث های موضوع هستن، حدیث هایی که از نام پیغمبر گفتن لیکن پیغمبر او را گفتگی نیست. از آن جمله میگه در فوائد المجموعه فی الاحادیث الموضوعه جناب امام شوکانی آورده است که حدیث محض کشیدن چشمان با دو انگشت سبابه در وقت شنیدن قول مؤذن اشهد ان محمد رسول الله که آن را ابوبکر صدیق با طور مرفوع روایت کرده است، این خب ابن طاهر در کتاب تذکیر گفته است که صحت ندارد، یعنی نادرسته.
анамин масъала вақте аз ҷаноби абубакри сиддиқ оварданд ки гӯё ҳазрат ин кора мекарданд, мега ҷаноби ибни тоҳир дар китоби тазкир гуфтааст ки яъне ин ҳадис ҳадиси саҳӣ нест. ҳамчун шамсиддини саховиям дар мақосидулҳасана фил аҳодисил машҳура алал алсина баъд аз зикри чанд ҳадисе ки аз ҷумлаи онҳо ҳадиси буса кардани ангушт ва бар чашм гузоштанам, ҳазратам гуфтааст ки ин ҳадис субут надорад, ҳадис яъне ҳадис нест. ва аз он ҷумла бародарони азиз акаи домло мулло али қорирам овардааст ки дар ҳодисаҳои мавзуа дорад. ҷаноби мулло қориам али қори мегем, яъне мавзуот ҳадисҳое ки гӯем ҳадис нестанд, балки аз номи паямбар сохтанд вая, дар ҳамун ҷа мега ин ҳадиса мега ҳадиси мавзӯъ гуфтанд. ва ҳамчунон дар давоми ҳамин бародарои азиз китоб овардааст ки инчунин дар вақти шунидани номи худованд субҳона ва таоло ва номи расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам худро хам кардан асле надорад, зеро таъзими аллоҳ ва субҳона ба зикри сано аст, яъне ҷалла ҷалолуҳу гуфтан аст ва эҳтироми шунидани номи паямбар ба дуруд фиристодан аст, на ба хам кардан. валлоҳу аълам биссавоб. аллоҳ раҳматшон кунад акаи домлора. яъне барои мо аз китобҳои мӯътабар бародарони азиз ки чӣ аз ҷаноби имом шавкониву ва чӣ аз саховиву ва ҳамчунон аз мулло али қориву, инҳо ҳамон ҳадисҳое ки дар ҳамин боби буса кардани ангушт ва гузоштани бар болои чашма, ҳамашон гуфтанд ин ҳадисе ягон мақсад ба дараҷаи саҳеҳият нарасидааст ва ира ҳеҷ яке аз муҳаддисини машҳуру маъруф мақсад ира мавриди эътибор қарорам надоданд. ба ин хотир гуфтанд дар китобҳое ки ғайри мӯътабар буданд, ки ҳазрати домло номҳошона дар китобшам овардааст, дар он омадааст ки савоб аст, лекин дар китобҳои машҳур дидем ки аз инҳо мега ягон асаре вуҷуд надорад, дар ин боб ҳеҷ кадоми ӯ моро далолат накарданд. ба ин хотир бародарони азиз, яъне ин кора агар кадоме аз мову шумо мекардагӣ бошем, таркш кунем беҳтар мешавад, зеро чизеро ки дар шариат надорад ягон далелу ягон мақсад ҳуҷҷати қавӣ нест, анҷом додани ӯ барои мо зарур нест. ва барои чӣ ман аз дигар китобҳо наёвардам, балки китоби акаи домло ки махсус дар ҳамин тоҷикистони мо дар ҷомеаи мо буд, ҳамамон медонистем ва мешинохтемш, марҳамат дар китоби кашфул асторш ан вуҷӯҳил осор, китобе ки фикр мекунам дар бисёри дасти домлоҳо мумкин бошад, дар ҳамин ҷа ҳамин масъалара ҳазрати домло оварданд бародарони азиз, лекин аз худшам нагуфтанд, балки бисёр китобҳои маъруфу машҳури мо шумора далелу ҳуҷҷат оварданд, онҳоша ғайри эътибор донистанд. барои ҳамин агар мақсад инҷа да як кор аст ки вақте ки дар ҳамин ягон далелҳову ҳуҷҷатҳои қавӣ ки набошад, пас боиси ин нашавад ки халас гапи ин ҳазрат ана як ҷомонаву бо як нафари дигар гӯяд ки не сухани инҳош эътиборанд. ҳар як чиза эътибор ба ҳуҷҷатай бародарои азиз ва гиромӣ. барои ҳамин ҳар як масъалаеро ки мо мегем, мисол ман аз китоби мухтасар ҳар масъалаеро ки мегум, дар зери ҳар як ибораи ӯ як ояти қуръон ё як ҳадиси паямбар ё як осори аз саҳобаи паямбар ҳаст. ба ин хотир баъд ӯ далел мешавад, ӯ ҳуҷҷат мешавад. дар давом дидем ки ҳатто ҳазрат гуфтанд вақте ки дар ҳар ҷое ки номи аллоҳ ҳам гирифта шавад ё номи паямбар ҳам гирифта шавад, ки дар ҳамин бисёре аз минтақаҳои тоҷикистони мо мардум мақсад худошона аз ҷошон баланд мекунанд, миёнашона хам мекунанд. ҳазрат мегӯяд ин зарурат надорад. ин зарурат аз ҷаноби абдулҳай лакнавиро ҳам
من در حواشی خلاصت الفتاوا در امو کتاب مجموعت الفتاواش خواندم که این خم شدن حتی حضرت برای ما و شما من میکند که این گونه خم شدن برای مثال الله و رسول او یعنی من کردن گفتن فقط و فقط هر جایی که نام الله گرفته شد ما باید جل جلاله بگیم، یعنی که وقتی که نام پیامبر گرفته شد ما باید صلی الله علیه و سلم بگیم. بسیاری مردم خداشون مقصد هم خیلی می جنبانن و لیکن صلوات نمیگن. برای جنباندن و به صلوات تو گناهگار میشه، زیرا صلواتش مهمتره. یعنی ما خودمون مثال جنبانیدن این یگان ضرورت ندارد و هر کسی این کارم که نکرد ما حق او را ملامت و مثال مذمت نداریم. بگذار برادر عزیز آدمایی که علم دارن با علمشان گپ زنن، با دلیل حجت ها بیارن گپ زنن، بعدا این مسئله با روشن تر میشه. از این لحاظ برادر عزیز و گرامی آنچه را که من دیدم یا آنچه را که از این کتاب خواندیم جواب این برادر عزیز همین است.